роҳ сӯи ноҳияи зебоманзари Ховалинг мо ҳайати эҷодию техникии телевизиони варзишро ба мусобиқаи кушод оид ба шиноварӣ мебурд. ин навбат барои баргузории мусобиқаи кушоди шиноварӣ макони зебою барҳаво интихоб гардида буд, ки намои сабқатгоҳро ҳусни вижае мебахшид. дар анамин фазои кушод дар қалби талу теппаҳо анамин ҳавзи шиноварӣ бунёд гардидааст ва ин макони баргузории мусобиқаи кушод миёни ҳаваскорон ва варзишгарони навъи шиноварӣ интихоб гардидааст. мо ҳайати эҷодию техникии телевизиони варзиш мусобиқаи мазкурро пайгирӣ мекунем ва пешниҳоди шумо мегардонем. бо ташаббуси Федератсияи Миллии шиноварии Тоҷикистон ҳар сол дар миқёси ҷумҳурӣ даҳҳо мусобиқа миёни ҳаваскорон ва варзишгарони касбии навъи шиноварӣ ташкил ва баргузор мегарданд, ки барои густариш ва оммавигардонии ин варзиш дар тамоми манотиқи кишвар саҳми бориз дорад. дар асоси дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон барои ривоҷу равнақ ёфтани додани намуди варзиши шиноварӣ дар деҳот, хусусан байни ҷавонон деҳот ва шаҳрҳое ки ноҳияи хурд ҳастанд, Федератсияи Миллии шиноварии Тоҷикистон нақша кардагӣ буданд, ки ҳамисол дар якчанд минтақаҳое ки дурдасти аз пойтахти мамлакатамон мусобиқаҳои байни ҷавонони деҳот гирифта. Мана мусобиқаи навбатии мо тибқи нақшаи Федератсияи Миллии шиноварӣ дар ноҳияи зебоманзари ноҳияи Ховалинг гузашта истодааст, ки дар инҷо аксаран ҷавонони ноҳия калонсолон иштирок мекунанд ва ба ғарзи мо аз шаҳри Душанбе шиноварони касбӣ ки ҷавонони касбӣ ки онҳо намудҳои шиноварӣ якчанд намуди шиноварӣ ки ҳаст ба ҷавонон нишон диҳанд ва барои омӯхтани онҳо барои боз ба ғарзи мухлисон ҷамъ шуданд ба ҳама иштирокчиён тӯҳфаҳои хотиравӣ аз номи Федератсияи Миллии шиноварӣ тайёр карда шудааст ба онҳо супорида мешавад. мақсад аз байни беҳтарин ҷавонон интихоб намудани беҳтарин варзишгароне ки оянда бар тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба шиноварӣ ҷалб намудан аст. иқдоми пешгирифтаи роҳбарияти федератсия натиҷаҳои хуб ба бор овардааст ва теъдоди хоҳишмандон барои машқу тамрин дар ин ришта мунтазам афзоиш меёбад. ҳамин аст ки дар ноҳияи Ховалинг шумораи ҳавзҳои шиноварӣ зиёд мешаванд ва гурӯҳҳо низ барои тамрини хоҳишмандон ташкил меёбанд. мусобиқаи мазкур низ барои ҷалби наврасону ҷавонони ин минтақа ба тарзи ҳаёти солим ва ба таври дуруст омӯзонидани шиноварӣ роҳандозӣ шудааст. бо мақсади рушди инкишофи варзиши шиноварӣ дар деҳот ва дар минтақаҳои дурдасти кишвар Федератсия мунтазам ин мусобиқаҳоро дар ноҳияи дурдасти кишвар баргузор карда истодааст ва айни замон мо дар ноҳияи Ховалинг ҳузур дорем, ки дар ин ҷо байни варзишгарони мактабаи варзишӣ ин ноҳия зиёда аз 100 нафар ҷамъ омаданд ва номнавис карда истоданд, ки байни онҳо як мусобиқаи ҷолиб баргузор мегардад. мақсад аз баргузории ин чорабиниҳое ки аз тарафи Федератсия мунтазам баргузор мегардад, албатта аввалин дараҷа ин намоиш додани намуди шиноварӣ, рушди намуди шиноварӣ дар деҳот, ҷалб намудани ҷавонон варзишгарон ба ин намуди варзиш мақсади асосии ин аст ва дар ин мусобиқаи имрӯза дастпарварони муассисаи давлатии мактаби махсуси варзиши захирони пиррақами 4 ҳам ҳузур доранд, ки пеш аз мусобиқа онҳо як барномаи намоишӣ тарзи дуруст шино кардана бар ин варзишгарон нишон медиҳанд ва баъдан мусобиқа байни варзишгарон ва ҳаваскорон, яъне ки дӯстдорони варзиши шиноварӣ баргузор мегардад. маросими ифтитоҳи мусобиқа бо ҳузури намояндагон аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ховалинг ҳамзамон раёсати Федератсияи Миллии шиноварӣ ва мураббиёну дастандаркорон доир гардид ва баъди суханронии ҳозирин нерӯсанҷиҳо оғоз шуданд. нахуст
барои намоиши тарзҳои шиноварӣ варзишкорони касбӣ вориди ҳавз шуданд. чор шакли шиноварӣ озод, пуштнокӣ, прасс ва баттерфляй нишон дода шуд, ки бо итминон шавқу рағбати кӯдакону наврасони минтақа нисбати варзиши шиноварӣ аз ин намоиш бештар гардид. Сегодня мы приехали в Хуалинг, чтобы показать показательное выступление для спортсменов Хуалинга. Нам было очень интересно и приятно, так как мы впервые были в этих окрестностях и увидели жителей и спортсменов. В дальнейшем мы планируем побывать в разных других городах и показать спортсменам, как мы плаваем и как надо продвигать наш спорт плавания. Какие у вас в дальнейшем планы соревнований? Что вас ждет? В дальнейшем мы хотим побывать на соревнованиях, международных соревнованиях, и также хотим побывать в 2026 году на Олимпийских играх в Данако. Спорт, плавание – это оздоровительный вид спорта, который помогает всем жителям, всем людям. Если вы хотите быть здоровым, надо заниматься плаванием. албатта шиноварӣ на танҳо варзиш барои бурдани ҳаёти солим, инчунин машғулияти муҳимест барои наҷоти худ ва атрофиён дар ҳолатҳои фавқулода. дар баробари ҳунару маҳорати мухталиф шино карда тавонистан низ ҷузъи муҳим барои ҳаёти одамон маҳсуб мешавад. манам худто медонед, ман аз рӯи ахбороти оморӣ ки расмӣ ҳастанд, манам тахминан 60 нафар кӯдак дар ҳамин сол ғарқ шуданд. ин бинобар натонистани обозӣ шиноварӣ карданд. ин аст, ин албатта ин ба ҳар як мардуми тоҷик аламовар аст ки ҷавонои мо ҳам хел ҳастанд. собиқ пеш машқ мекарданд, ҳозир камтар ки аст, барои дарёҳо ҳар хел ҳастанд. барои ҳамин ҳар хел дарёҳо ҷо обоз кардан мумкин нест. манам кӯшиш кардам федератсияи миллии шиноварӣ ки манам ҳавз кунам. манам инҷа дар ноҳияи Хуалинг 3 ҳавз дорам. инҷа якта аст, бо 2 та дар маркази ноҳия аст. бо дар шаҳри ноҳия ки мо зери назорат гирифтаем, ҳамон ҳавзое ки аз пеш собиқ буд, ҳамоншон таъмир карда ва истифода ки ҷавонон омада машқ кунанд дар ҷое ки муайян аст. мана чӣ хеле худатон дидед дар гирди ҳолати бассейн, махсусан воситаҳое ки чӣ мегӯянд наҷот диҳанда ҳастанд, ин ҳам хеле супориши роҳбари федератсияи шиноварӣ ҳастанд ки ҳар як ноҳия чӣ ҳам хеле таъмин карда метавонем. мақсад асосан аст ки ҳар як намуди варзиш дар Тоҷикистон нафароне дорад ки майл доранд, хоҳиш доранд. барои мо мехоҳем кӯшиш кунем ки аввал бисёр ҷавонон ҷалб намоем. мақсад аст чӣ? ҳамон шиноварӣ ёд гиранд ки дар ҳаёт лозим мешавад. мана ба наздики дар федератсия 2 ҷавон тоҷик як кӯдаки русро наҷот доданд. инам як фахри тоҷик аст ки мана натарсида об дарёи калон ба худашон парфтанд. мо саҳми коримон леки ваё худашон ёд гирифтагӣ ҳастанд, барои ки аввало худашро наҷот доданд. ҳамин тариқ рақобатҳо дар доираи мусобиқаи кушод миёни ҳаваскорон ва варзишгарони мактаби варзишии ноҳияи Ховалинг оғоз гардиданд. дар 3 категория кӯдакон, наврасон ва калонсолон аз рӯи шиноварии тарзи озод нерӯсанҷиҳо ба роҳ монда шуданд.
ҳар як иштирокчӣ барои расидан ба натиҷаи сазовор кӯшиш мекард ва малакаи худро нишон медод. бо гузашти марҳилаҳо ғолибон муайян шуда аз сӯи кумитаи тадорукот бо тӯҳфаҳо ва медалу диплом қадрдонӣ гардиданд. من کنجای بلال جان خوشحالم که در این مسابقه اشتراک نمودم. من فکر کردم که من جای یکم رو گرفتم و فکر کردم که جای یکم رو اشغال می نمایم، ولی من چند ثانیه خفا ماندم، جای دوم رو اشغال نمودم. من اونیش شنوار در مسابقه خوشحالم که دو پارین در مسابقه همین ناحیه خوالین گیده های لاهوتی جای دوم رو اشغال نبودم و این سال من جای یکم رو اشغال نبودم. با مسابقه های دیگر هم خیلی من خوشحالم که جای یکم رو اشغال نمویم. من علیشیر کرامتلو صنف 8 در این مسابقه اشتراک کرده و از اشتراک خود میادارم. از برای آنکه سزاوار جای اول گشتم، مسابقه برای من خوب بود و جای یکم شدم برای من خاطرمون میمونه. خواهش میکنم شما یک نمونه کسی که صاحب جایزه گردیده است خواهش میکنم با من. саидов абдулло боиси хушанди аст ки имрӯз дар ин ноҳияи мо мусобиқаи кушоди варзишӣ баргузор гардид. мо аз он шодем ки ин хечорабиҳонро тезтар хубтар ташкил мекунанд. мо ҷавонон ҳама ҳаракат мекунем ки ҳамин хели чорабиҳонро дастгирӣ карда мақсад ба як пешрафт ба як рушди варзиш сахмгузор бошем. хуб чӣ гуна буд об барои шумо ва рақобат? ин беҳтарин буд. имрӯз мо тамошо кардем, ҳама бинандагон диданд ки имрӯз дар ин шиноварӣ беҳтарин шиновар аз хурдон то калонсолон беҳтару хубтар аст. من شمال خیام امروز در شنواری جای دیم رو اشغال کردم و من هیچ مشکلی نبود. من کوشش میکنم که باز با سال دیگر جای یکم رو اشغال کنم. хуб чанд бор аст дар мусобиқаи шиноварӣ иштирок мекунед? من سیوم بود дафъаҳои гузашта чандум буд? جای دیم گرفتم. хуб акнун машқҳоро зиёд карда барои ҷои якум талош мекунед. дар оянда чӣ нақша доред барои хуб шидани ҳунару малакаатон? بسیار مشق میکنم، کوشش میکنم جای یکم رو اشغال کنم مدال طلا بگیرم. من ستارов مجان در مسابقه ورزشی بین نوجوانان و جوانان شنواری اشغال نمودم. جای سوم رو اشغال نمودم. با جوانان و نوجوانان گفتنیم که با ورزش بیشتر مشغول شوند، جایهای نمونه رو اشغال شوند. با وطن و ملت خود صاحبخانه خدمت کنند. хуб дар кадом мусобиқаҳо бо иштирок гардидед? در مسابقه گوشتین، فوتبال و غیره. яъне ки шумо ҳаваскорона ба шиноварӣ машғул ҳастед ва имрӯз дар мусобиқаи ҳаваскорона бале бале. дар ноҳияи ховалинг варзиши шиноварӣ роғибони зиёд дорад. аз рӯи оморҳо варзишгарони ин минтақа дар мусобиқоти вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ натиҷаҳои назаррас нишон медиҳанд ва ҳадафи асосии онҳо ба даст овардани натиҷа дар сабқатҳои байналмилалӣ мебошад.
در این مسابقه شماره اشتراکچیان بیش از 100 نفر زیاد بودند و اشتراکچیان در رفت مسابقه با از طرف داوران معین کرده شدند و همه غالبان معین کرده شده و در آخر غالبان با تحفه ها و جام و تحفه های خاطروی قدردانی کرده می شوند. ورزشکاران ناحیه در کدام از مسابقه‌ها اشتراک کردند و چی نتیجه آوردند؟ ورزشکاران در عموم نتیجه خوب دارند و در نمود شینواری ورزش شینواری هم با نتیجه های بلند در ولایت و سطح جمهوری با گرفتن جایهای افتخاری صدوبار گردیدند. мувофиқи нақша ҳоло то охири соли равон аз риштаи шиноварӣ боз ду мусобиқаи муҳташам баргузор мешавад. ба иқрори масъулин омодагиҳо барои дар сатҳи олӣ доир намудани ин мусобиқаҳо аллакай оғоз шуданд ва интизор меравад ки сатҳи ташкилӣ ва баргузорӣ нисбати солҳои қаблӣ тафовут хоҳад дошт. тасдиқ шудагӣ аз 2 сентябр то 6 сентябр дар шаҳри душанбе мусобиқаи байналмилалӣ оид ба шиноварӣ бахшида ба истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон гузаронида мешавад ки мо бар ҳама собиқ давлатҳои шӯравӣ таклифнома фиристодем. тасдиқи худро федератсияи русия, ҷумҳурии беларус, қазоқистон, ҷумҳурии ӯзбекистон додан иштирок мекунанд ва доим иштирокини доимии мо ҳастанд, ҳар сол мебиёянд. ин мусобиқаи анъанавӣ шудагӣ барои федератсияи миллии шиноварӣ ва ба ғайр ин дар моҳи ноябр мо дорем бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон чемпионати кушоди ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанди вилояти суд гузаронида мешавад. ташкил ва баргузории чунин мусобиқаҳо аз сӯи федератсияи миллии шиноварии тоҷикистон барои густариши ин навъи варзиш ба миён овардани дӯстиву рафоқат ва ҷалби бештари кӯдакону наврасон замимаи хуб барои ояндаи ин ришта маҳсуб мешавад. итминон дорем ки солҳои наздик варзишгарони мо аз намуди шиноварӣ тоҷикистонро дар бонуфузтарин арсаҳои ҷаҳонӣ муаррифӣ намуда сазовори унвонҳои фахрӣ мегарданд. барномаи навбатии самт буд рӯи экранҳои шумо. то нашрҳои дигар хуш бимонед.